Тоҷикистон мисли дигар гӯшаҳои ҷаҳон дар соли 2020 аз буҳрони ковид-19 эмин намонд. дар ин сол ба гуфтаи мақомот вирус тақрибан 13,000 нафарро бемор карду камтар аз 100 нафарро кушт. оморе ки бисёриҳо шубҳабарангез меноманд. паҳншавии бемории коронавирус ҳукуматро дар ғафлат монд ва заъфи мақомоти дахлдори онро нишон дод. ковид-19 дар баҳору тобистони имсол даҳо донишманду чеҳраҳои шинохтаро аз ҷомеаи Тоҷикистон гирифт. ҳарчанд мақомот сабаби марги онҳоро илтиҳоби шуш мегуфтанд. моҳи март ва пеш аз он ки ҳукумат сирояти вирусро дар моҳи апрел эътироф кунад, Тоҷикистон интихоботи парлумонӣ дошт. таркиби парлумон бетағйир монд ва касе аз мухолифон ба он роҳ наёфт. ду интихоботе ки дар соли 2020 дар Тоҷикистон сурат гирифтанд, инҳо барои тақдири ояндаи миллати тоҷик, мардуми Тоҷикистон хеле тақдирсоз буданд. агар интихоботи президентӣ ваколатҳои Эмомалӣ Раҳмонро барои 7 соли оянда ба қавли қонунӣ гардонд, вале интихоботи парлумонӣ ки имсол бе иштироки воқеан ҳам ҳизби мухолифи Тоҷикистон, ҳизби имрӯз дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати ислом сурат гирифта буд, писари президент Рустами Эмомалиро ба курсии раёсати маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии Тоҷикистон овард ва бадин васила дар Тоҷикистон роҳро ба сӯи ҳокимияти сулолавӣ, қудрати сулолавӣ кушод. паёмади ин сиёсату роҳи пешгирифтаи ҳукумати Тоҷикистон ба ақидаи коршиносони хориҷӣ барои кишвар оқибати хуб надорад. В принципе, власть в Таджикистане укрепляется вокруг одной семьи. قدرت در تاجیکستان در اطراف یک خانواده تقویت می‌یابد. این چیز به وضع اجتماعی کشور تأثیر عمیق می‌گذارد، چون که صاحبان قدرت از مردم عادی بیشتر فاصله می‌گیرند. میان دولت و مردم معاشرت توسط مطبوعات و مطبوعات آزاد صورت نمی‌گیرد، چون که دیگر مطبوعات آزاد هم نمانده است. کشور دو تقسیم شده است و هر کس از روی توان خود زندگی می‌کند و هیچ یکی گویا پروای دیگری ندارد. یعنی اگر دولتداران در اندیشه زندگی مردم عادی نباشند، مردم عادی هم نمی‌پرسد که پایدیوار قدرت عائلی حاکم در چی بنیاد شده است. Как и на чем держится семья властьпридержащих. аз назари сиёсати хориҷии Тоҷикистон ҳамчунон пойбанди ду шарики иқтисодиву сиёсиаш Чин ва Русия монд. аввали бузургтарин қарздиҳандаи кишвар монд, дуввуми ҳамчунон мизбони аслии муҳоҷирони корӣ аст ки солона садҳо миллион доллар ба Тоҷикистон мефиристанд ва як абзори фишор ба ҳукумат шудаанд. як оқибати пандемия қарздории бештари Тоҷикистон аз Чин шуд ва вобастагии кишварро ба Чин зиёд мекунад. русия шарики муҳими Тоҷикистон ин нақши худро дар соли 2020 иҷро кард, бо вуҷуди он ки даромади муҳоҷирони корӣ 3-1 кам шуд, вале теъдоди муҳоҷирон кам намешавад, чун ҳукумат наметавонад ҷойҳои зарурии корӣ таъсис диҳад. интиқоли нерӯи корӣ идома меёбад ва мо шоҳиди идомаи пойбандии Тоҷикистон ба Русия мешавем. як нишонаи равобити мусбати миёни ду кишвар ин аст ки Рустами Эмомалӣ ба Москав сафар кард. ин аз нақши Русия дар сиёсати дохилии Тоҷикистон аломат медиҳад. Рустами Эмомалиро бисёриҳо президенти ояндаи Тоҷикистон меноманд ва ӯ дар фикри робитаҳои мусбат бо Русия ва аз ҷониби Русия таъид шудани номзадии ӯ дар нақши президент дар солҳои наздик мебошад. аз назари ҳомиёни ҳуқуқ вазъи мурооди ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон дар соли 2020 ҳеҷ тағйире накард ва авзо назар ба соли 2019 бадтар шуд. мақомот саркӯби дигарандешон, хабарнигорон ва мухолифони давлатро дар дохилу хориҷ идома доданд. Власти оказывали давление на родственников диссидентов. мо имсол шоҳиди фишори мақомот ба дигарандешон фаъолони ҷамъияти дар хориҷу дохил шудем. моҳи март фаъоли сиёсӣ Илҳомҷон Ёқубовро дар Литва бераҳмона латтукуб карданд ва маълум шуд ки мақомот дар он даст доранд. мо шоҳиди фишор ба хешовандони хабарнигор Ҳумайрои Бахтиёр шудем. ба хешовандонаш таҳдид карданд то Ҳумайро фаъолиятҳои сиёсии худро бас кунад. На допросы угрожали, чтобы она прекращала свою политическую деятельность. Далер Шарипов хабарнигори мустақилро моҳи апрел бо гуноҳи тарғиби ифротгароӣ ба зиндон андохтанд. дар охири сол муовини раиси ҳизби социал-демократро ки бо лаҳни тунд ҳукуматро танқид мекард,
бо иттиҳоми авбошӣ дастгир карданд. аммо соли 2020 ба ақидаи мусоҳибони радиои озодӣ орӣ аз дастовард низ набуд. робитаҳо бо ҳамсояҳо бахусус узбекистон беҳтар шуд. вазири умури хориҷаи қирғизистон ба душанбе омаду аз муносиботи беҳтар ва роҳҳои ҳарчи зудтар поён додан ба ҷанҷолҳои марзӣ суҳбат кард. дар давраи пандемия мо дидем ки ӯзбекистон ба тоҷикистон тими табибон, маводи тиббӣ, либоси ҳифозатӣ, маводи озуқа фиристод ва аз миёни ҳамсояҳо бузургтарин фиристандаи кӯмакҳо шуд. ин аломати рӯшани тағйир дар робитаҳои ду ҳамсояи наздик аст. як таҳаввулоти мусбат дар робитаҳои байналмилалии Тоҷикистон дар соли 2020 ҳамин шуд. дар охири сол ҳам талошҳои дипломатӣ барои бозгардонидани садҳо зану кӯдаки тоҷик ва аъзои хонаводаҳои ҷангҷӯёни тоҷики гурӯҳи ба ном давлати исломӣ аз Сурияву Ироқ суръат гирифт.